талхадон ва ё инги заҳрадон як узви асосии организми мо мебошад. Он аз тарафи рост дар сатҳи дарунии ҷигар ҷойгир аст. дар даруни он тақрибан аз 40 то 70 мл талха ва ё заҳра метавонад ҷой гирад. солим будани талхадон хеле муҳим аст, зеро он дар организми мо ва системаи ҳозима роли калонро мебозад. худи талха дар ҷигар ҳосил мешавад ва тавассути роҳҳои махсуси даруни ҷигарӣ ба талхадон рафта ҷамъ мешавад. талха ё ин ки заҳра аз кислотаҳои махсус ва мутсин иборат мебошад ва барои ҳазм кардани чарбу ва хӯрокҳои серавған дар кор аст. ҳангоме ки мо хӯрокҳои серавған истеъмол мекунем, рӯдаи 12 ангуштаи мо тавассути рецепторҳои махсус ба талхадон сигнал мефиристад, то ки барои ҳазм кардани хӯрок он кашиш хӯрад. ҳангоми талхадон кашиш хӯрд, заҳра ва ё ин ки талха ба рӯдаи 12 ангушта хориҷ мешавад ва ба ҳазм кардани хӯроку чарбу мусоидат мекунад. якчанд намуди бемориҳои талхадон маълум аст ва имрӯз мехоҳам дар бораи онҳо ба шумо маълумот диҳам. албатта дар ҷойи якум ин бемории санги талхадон мебошад. баъдан илтиҳоби музмин ва шадиди талхадон, ба қавли дигар острое и хронические воспаления желчного пузыря ва полип дар талхадон. чӣ мусоидат мекунад ки одамон гирифтори ин беморӣ мешаванд? ба омилҳои хатар барои рушди бемориҳои талхадон дохил мешавад фарбеҳӣ, вайроншавии мубодилаи моддаҳо, хусусан липидҳо, вайроншавии мубодилаи эндокринӣ, гипотиреоз, диабети қанд, вайроншавии мубодилаи моддаҳои гормонҳои ҷинсии занона, ирсият, хӯрдани хӯрокҳои аз ҳад калориянок ва хӯрокҳои серавған, қабули доруҳое ки ба фаъолияти меъда ва мубодилаи холестерин таъсир мерасонад. пешгирии бемории санги талхадон чӣ гуна аст? пешгирии беморӣ ба ду қисм ҷудо мешавад: пешгирии аввалин дараҷа ё ибтидоӣ ва пешгирии дуюмин дараҷа. пешгирии аввалин дараҷа чораҳои пешгирии пайдоиши сангро дар бар мегирад. пешгирии дуюмин дараҷа бошад дар ҳолати пайдо шудани санг барои авҷ нагирифтани беморӣ равона карда шудааст. ба пешгирии аввалин дараҷа дохил мешавад нигоҳ доштани вазни оптималӣ, фаъолияти кофии ҷисмонӣ, парҳезӣ аз хӯрокҳои серавған ва хамирӣ, хӯрокҳои камнамак, истифодаи сабзавоту мевагӣ ки дорои клетчатка мебошанд ва барои хубтар ҳазм шудани хӯрок ба кори рӯдаҳо мусоидат мекунанд. истифодаи гӯшти камравған, гӯшти парранда, моҳӣ. истеъмоли хӯрок бояд тез ва ба миқдори кам бошад. дар як рӯз то 4-5 маротиба ва кам истеъмол кардани хӯрок зарур аст. ҳангоми аллакай пайдо шудани санг дар талхадон, инсон бояд аввал ба гастроэнтеролог, яъне духтури узвҳои ҳозима, баъд ба маслиҳати гастроэнтеролог ба духтури ҷарроҳ муроҷиат кунад. зеро ҳаст ҳолатҳое ки санг дар узви инсон солҳои тӯлонӣ қарор дорад, вале шахсро безобита намекунад. дар ин ҳол танҳо парҳезӣ ва ба тарзи ҳаёти солим гузаштан кифоя мебошад. аломатҳои бемории санги талхадон кадомҳоянд? аломатҳои маъмултарини бемории санги талхадон ин дард аст, махсусан дард аз болои шикам аз тарафи рост. аксар вақт ин дард баъд аз истифодаи хӯрокҳои равғанӣ ва бирён шадидтар мешавад. вазвинӣ ва нороҳатӣ аз тарафи рост, талхии даҳон, бисёртар пагоҳирӯзӣ. дар ҳоле агар санг дар роҳҳои талхагузар дард монад, зардии умумии бадан, зардии забон ва лобпардаҳо дида мешавад. дар ин ҳол ба таври фаврӣ бояд ба духтур муроҷиат кунед. сангҳоро тавассути ташхиси ултрасадо муайян кардан мумкин аст. ҳангоми ба ташхиси ултрасадо рафтан, албатта шиками гурус нарафтан дар кор, зеро ҳангоми истеъмоли хӯрок заҳраи шумо хориҷ мешавад ва талхадон холӣ мемонад. дар ин ҳол агар санг бошад, онро дидан номумкин мешавад. ҳама гуна тадқиқотҳое ки бо ташхиси ултрасадо вобаста аст, бояд танҳо бо шиками гурусна санҷиш карда шавад. умедворам ки ин навор ба шумо писанд омад. дар бораи кадом беморӣ маълумот гирифтан хоҳед? дар комментариҳо фикрҳои худро баён созед ва обуна шуданро фаромӯш насозед, то ки аввалин шуда аз мавзӯъҳои муҳим бохабар шавед.